ҳаматон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бардоро имрӯз шуморо аз нархнови мошинбозоди Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш насозед. Рафтем. Ина бардоро маълумот BMW E39. Солаш чам ака? Солаш чам? Солаш 1996 бардоро. Мотори дунум, як ванса бардоро. Ина вақти диск балон бардоро. Диска биак шуро. Нормат. Ҳолати салони мошин 4 электропакет. Коробка механика. Салоно кожа, люк дорад. Чорни потолок бардоро. Ҳолати салони қафои мошин. Ина газаш амдаст бардоро. Документов чекай кон. Техосмотр утилизация дора бардоро. Нархша 48000 сомон тосиам мошин бо савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 11 300 0100. Агар ки мошин махлуш бардоро ба ин номеро занг мезанед, мошин бо савдо мешавад. Марама. Ина марама бародаро Mercedes 124. Атои балон диск бародаро нав. Солаш чанд фит? 94 фит. Солаш 94 бародаро, мотори дуним. Ати салони мошин. Пробегаш 365000. Салону лата. Коробка механика бардоро, ҳолатҳои тренировка техосмотр ҳамаша то моҳи феврал бардоро тренировка техосмотр 68 лифтидам 68 лифтидме 65 нарха боша бардоро 65000 сомон мошин бо савдо мешавад. Рақамои телефон барои маълумот 876 0006 92 кити бародаро. Агар ки мошин махкуш шуд ба ин номеро занг мезанед, мошин бо савдо мешавад. Ина бародаро маълумот Opel Bechka соли 1996 мотори 1.8 Ecotec бародаро. Рафтем. Ҳолатҳои балон диск меёна бародаро. Ҳолати салони мошин. Коробка механика. Салон лата. нарха бошад бародаро 26000 сомон мошин бо савдо мешавад. Ягон документ надоро бародаро. Рақамои телефон барои маълумот 92 286 986 9996. Агар ки мошин махтур шуд бародаро ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин бо савдо мешавад. Марама. Ина бародаро маълумот Mercedes C-ка соли 98 мотори 1.8 ҳолатҳои балон диск миёна бародаро. ҳолати салони мошин бародаро маълумот. Пробегаш 356000. Коробка механика, ҳолати салони мошин. Сиденё лата.
Нарх чанд гуфтид? Нарха бошад бародаро 63 000 сом мошин бо савдо мешавад. Документош ҳаян? Утилизация дорад, техосмотр надоро бародаро. Агар ки мошин махкуш шуд бародаро не ба ин номеро занг мезанед, мошин бо савдо мешавад. 92 014 70 70. Марҳамат.